дар кишварҳои осиёи марказӣ ки то ҳол аксари президентҳояшро коммунистҳои собиқ ташкил медиҳанд, дар сари қудрат асосан хешовандони қишри ҳоким қарор доранд ва агар қаблан бештар сухан дар бораи фарзандону домодҳо ва қудаҳову дигар хешовандони раҳбарони ин кишварҳо мерафт, ҳоло ҳарчи бештар ба сӯи арши қудрат набираҳои ба камолрасидаи президентҳо зур мекунанд. Набираҳо низ мавриди таваҷҷӯҳи вижа қарор мегиранд ва бархеяш аллакай ҳатто қаҳрамонони моҷароҳои пурсарусадо ҳам шудаанд. Дар Тоҷикистон бештар исми ду набираи президент вердизабонҳост: Исмоил Соибов, писари Зоир Соибов ва Фирӯза Раҳмонова, духтари калонии Имомалӣ Раҳмон, ва Анушервони Рустам, писари калонии мири шаҳри Душанбе Рустами Имомалӣ. Исмоил Соибов дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои алоқааш ба зиндагии пуршукӯҳ, аз ҷумла барои намоиши мошинҳои гаронбаҳо танқид мекунанд ва барои саховатмандиаш баръакс тавсиф мекунанд. Исмоил Соибов барои чанд оилаи муҳтоҷ хона харид, пули табобати чандин кӯдаки маризро пардохт кардааст. Набираи дигари президент Анушервони Рустам ҳанӯз хурдсол аст, вале исмаш аллакай чандин бор ба сабаби пирӯзии аспҳои сайизхонааш дар мусобиқаҳои миллии аспдавонӣ ба сархати хабарҳо афтодааст. соли 2019 хадамоти матбуоти президент ҳамчун гузориши аксдореро, ки дар бораи як бозии футбол дар шаҳри Гулистон байни футболбозони хурдсол нашр кард. Дар гузориш гуфта мешуд, ки Имомалӣ Раҳмон футболбозии наберааш Анушервонро тамошо кардааст ва Анушервон дар ин бозӣ, ки бо ҳисоби 6-1 анҷом ёфт, ба дарвозаи Ариф 5 гол задааст. Писари дуюми Рустами Имомалӣ, ки ӯро ба шарафи бобояш Имомалӣ ном гузоштаанд, ҳамагӣ 2 сол дорад ва то ҳол ба ҷузе аз хабари таваллудаш дигар номи ӯ расонаӣ нашудааст. Бояд қайд кард, ки бисёриҳо набираҳои Имомалӣ Раҳмонро ягона канали боқимондаи расонидани маълумоти алтернативӣ ба президенти Тоҷикистон мешуморанд. Ба гуфтаи манобеъи огоҳ, бисёр хабарҳои асосе, ки ёрдамчиёнаш аз Имомалӣ Раҳмон пинҳон мекунанд, маҳз тавассути набираҳои дар интернет фаъолаш ба президент расонда мешаванд.